Хезун шуе! Хезун бар шуе! Хе, кӯдакора, кӯдакора! Хезун, алай мана, хезун! Хе! Тез! Хезе, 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 тамом, дигар шуморо намерасанд, ҷавоб. Тамом. Хезун бошану мардум тамошо, сайфун далай матчи. Бе бача, мардум тамошо дорад. Бира, бира бача ҷон. Аз тарафи рости довар Саидшо Паҳлавон, ҷамоати Нушур, аз тарафи дасти чапи довар Файзалӣ Паҳлавон, ҷамоати Зарафшон. Вақти ино бемаҳдуд. Бирдимад ай ҷоғидана, чо напӯшидӣ? Набудана. Саидшо Паҳлавон дар минутҳои аввал ғолиб дониста шуд. Аз номи Амир Ҳамза ба номи Сайғуфрон.